дар шаҳри Душанбе конференсияи ғайринавбатии ҳисоботию интихоботии ташкилоти ҷамъиятии Федератсияи гӯштини ҷудои Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар конференсия аъзоёни Федератсияю Кумитаи иҷроия ширкат намуда, аз рӯи масъалаҳои муайян гардида гуфтушунид анҷом дода, дар баробари ин қарорҳои дахлдорро низ қабул карданд. Аз рӯи масъалаи якуми маҷлис, ноиби президенти Федератсияи ҷудо Парвиз Нуриён баромад намуда, оид ба фаъолияти ташкилоти ҷамъиятии Федератсияи ҷудои Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи солҳои 2017-2020 ҳисобот доданд. Зимни маърузаи худ Парвиз Нуриён зикр намуд, ки варзишгарони ин ришта давоми 4 сол ба дастовардҳои шоёни варзишӣ шарафёб гаштанд, ки яке аз онҳо ин қаҳрамони ҷаҳон миёни ҷавонон гаштани Сомон Маҳмадбеков мебошад. Яке аз барномаҳои муҳими Федератсия ин лоиҳаи ҷудо дар мактаб мебошад. Дар доираи ин лоиҳа мактабҳои ноҳияҳои дурдасти кишвар бо татами ва либосҳои варзишӣ таъмин шуданд. ин имкон дод, ки дар ҳар як ноҳия дасти кам 50 наврас машғули ҷудо шавад. аз рӯи масъалаи сеюм, аъзоёни Федератсия ва Кумитаи иҷроия дар ҳузури намояндагони Кумитаи миллии олимпӣ ва Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон якдилона ба мансаби президенти ташкилоти ҷамъиятии Федератсияи ҷудои Ҷумҳурии Тоҷикистон Нурулло Лоиқовро интихоб карданд. ҳамчунин дар раванди ҷаласа ноиби якум ноибон, котиби генералӣ, директори генералӣ, раиси доварон ва раиси комиссияи тафтишотӣ интихоб шуданд. дар фарҷоми конференсия ҳозирин масъалаҳои ҷориро баррасӣ намуданд.